Нархи дарвоза. این دروازه بلندی 3 پهمیش 4 این دروازه خوشدوره яка болош ҳам ҳуй мешавад он болош ҳам вақте ки мошини калон биёяд агар ҳуй мешавад Якта цели шуда кор. якта цели ҳуй мешавад агар ки дар кор шавад не тарафо шанияш дунimай инҷо 1.7 меган 1.6 1.5 меб ин дарвоза ям баландиш 3.20 паҳмиш 4 Тахта мешава ё лист? инҷа тахта мешавад тахта мешавад болош орциклон мешавад این دروازه بلندیش 3.50 پهمیش 4 اینجا چند نمود قلابش داریم اینجا همش قلابه اینجا گلای تیار هم داریم اینا Тумбо қолаб қатифидагиам. ها تنبه قلاب نویه این پروفیل اکا توسینه دوینی مای طرفو شانیجا بسیارتر ما اهمی استفاده می‌بریم دروازه هم اکازون پهمیش بلندی 3.30 پهمیش 4 اینجا جای ملارکن مثال اینجاش همش این شوفاش همش گرمتیک میکنیم که مثال او نداره زنگ نبرورده این دروازه که بلندی 3.50 پهمیش 4 این краскаи چی گفته؟ این آنتیکورای یعنی که تاگی کریل ماشین دا میزنه کو لیستاش 1.2 درونش 1 میبره طرفش اینش 1.5 درونی وحدت میبره میچسبونه میته این پریلو که کوادراتی پورای درونش کوادراتی پورای مثلا مولوت کتی زدگی میکنه این درونش پروفیلش 1.2 میگن 1 میبره لیستاش پون 1.8 اكو خیلی کمتر ارزان‌تر کرده تغییر کردگی салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нархтижӣ. Имрӯз мо дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Чиртак омадаем. Дӯстони азиз, назди стадиони Калон, сехи Калони дарвозаҳо. Мезанем лави рада ин дарвозаҳоро бироварда мондагия. Якта нархошон гап мезанем. Дӯстони азиз, тамоми ҷумҳурии Тоҷикистон даставкаш ҳаста. Перило ҳаста, качили ҳаста, дарвоза ҳаста. Якта гап мезанем. Агар каротки видеоро шумо Instagram ё TikTok тамошо кардаста бошед, YouTube да омада, канали Нархтижӣ YouTube да омада тамошо кунед. Ҳама вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳу баракат. Аз шумо боша якта лайк дӯстони азиз. Ягон чи дар кор боша комментария да нависед, мо ҳама вақт меброрем. Саломат бошед. این دروازه خوشدوره яка болош ҳам ҳуй мешавад он болош ҳам вақте ки мошини калон биёяд агар ҳуй мешавад Якта цели шуда кор. якта цели ҳуй мешавад агар ки дар кор шавад не ки дар кор набошад ду тавоқи майда мехе 2.5 метр ҳуй мешавад баландиш обши дарвоза 3 метр 50 см паҳмиш 4 нархаш 11500 сомон бо арзон мешавад дуруни ваҳдат мебарем мечаспонем метем این لیستاش تنکتره لیستاش 07 پروفیلای طرفی این مثال طرف شانیرش 2.5 اینجاش 1.2 دروناش میبریم میچسبانه میتیم حالا ایشی این همون 7500 سومه این همون 7500 سومه این هم پشتی همون لیستاش چیزاش همش همون این دروازه 4 яка طرفای شانیرش 1.5 تازه اسمش مثال این دیگر جاش так 1.2 1 میبره پروفیلش سیاه لیستاش سفید همین اینجا لیستو так 1.2 میگن 1 میبره اینجا 07 07 میگن 0 همین 06 میبره میخواد بله یکی میگن پلاسترها شانیرو دا پلاستر زدگیم با قوت ان شاء الله مثلا مستحکم هم من می استیکویا گرمتیک کردگیم که مثلا اون نداره افته هم همین استیکویا گرمتیک کردگیم اینا استیکویا هم مشه محکم کردگیم нархаш این нархаш ака дуруни ваҳдат мебарем мечаспонем метем 7500 тай боз савдо мешам дарвозаам ранги ҳам дарвозае ки пешинае ки гуфтум 7500 инам ҳам хеле ки ҳамон гуфтем ҳам хеле тавсинош листош 1.2 меган 1 мебро тарфшанираш ҳамон 2.5 ин листои нинҷаш 09 не хелеш не инҳош 07 дажата тунуктара ин 7500 میبریم میچسبونیم این دروازه هم بلندیش 3.20 پهمیش 4 لیستاش پون 1.8 کردی شدگیه 1.8 طرفی شانیرش 2.5 شانیرهای سمدلنی دستی هایده مثال کتایسکینه دستی های این دروازه هم دروازه خوبه هم بولوش گوکاری کردگیه نه نقشه گفتی نقشه نه نرخش 14500 سومه این دروازه بلندیش 3.50
паҳмиш чораяка. Инам 1300 сомон квадраташ. 1300 сомон квадраташ. Тарафҳои шарнияш профилош дувнимай, листош 1.8. Листош 1.8, профилое ки не дуруно 4x4, не 4x4 1.3, 1.2 мебурояд. Агар бо айнам ғавс агар заказ кунан агар айнам ғавс мезанем метем иншолло. Пад заказ ҳама. Пад заказ неми дарвоза мисол вая мемонӣ сиришка даста обязательно даста мемонем обязательно. Ако вақте ки мисол мошин ки бурдосагина дасташ мешиканад да мисол барои ҳамон мо ҷошта мезанем дасташа. чанд сум шида биши? Так ин 16800 сомон ай. Ин ами дарвозака иш 4x3 ай. Иш 4x3 ай, тарафош ҳамиш 1.5 ай. Листош 0.9 ай. Ҳисоби 1 мебурад да 1. Ина мебарем мечаспонем метем 8000 ака. 8000 мебарем мечаспонем метем. Ин дарвоза ака баланди 3.50 ай, паҳмиш 4 ай. Профилош тарафи шарнияш 1.5 ай, дурунош 1.2 меган 1 мебурад. Листош ҳам хе 1.2 меган 1 мебурад ака. Мебарем мечаспонем метем 9500 ай. Дарвозаам ака баланди 3.30 паҳмиш 4 мебарем мечаспонем метем. Так 10500 сум ай ака. Листош камтар тиниктар ай, листош 0.7 ай. Профилош тарафи шарнияш ғавстар ай, 1.5 ай, дурунош 1.2 ай. Хай бояд чи арзон мекунем метем ира. тумбо қолаб катифидагиам. Тумбоҳо қолабной ай. Ина ин дарвозаам акаҷон паҳмиш баланди 3.30 паҳмиш 4, листош 1.2 тоза. Листош 1.2 тоза, тарафи шарнияш 1.5 ай, профилош 1.5 ай. Мебарем мечаспонем метем. Так 10500 сомон ай. Ина ин дарвоза ака баланди 3.50 паҳмиш 4 ай. Листош 1.2 меган 1 мебурад. Поёнош ҳисоби ин қошу тумбаҳош 0.7 ай. 0.7 ай. Тарафҳои шарнираш 1.5 ай. Тарафҳои шарнираш ғавс ай, хе пластинка мондагим, пластинка монда, варид кардагим шарнирода мустаҳкам ай, иншолло дилпурӣ ай. Мебарем мечаспонем метем ин 12000 ай. Бояд чи арзон мешава иншолло. ана иш акаҷон? Ин иш акаҷон баланди 3.30 паҳмиш 4 ай. Так листош 1.2, дурунаш 1 мебурад, тарафи шарнираш 1.5 ай. Дуруни ваҳдат мебарем мечаспонем метем 10500 сум. Ина ин перилоҳо ака квадрати пурра, дурунаш квадрати пурра, мисол молоткати задагием ака, ина молоткати задагием. Так метраш 900 сомонӣ мебарем мечаспонем метем. Агар гулош дар кор бошад, гулошам мезанем метем. 900 сомонӣ 1 метраш. Ина инҳош ака, инҳош арзонтар ака. Инҳо профилкати шудаги ай. Профилкати шудаги ай 650 сум метраш ака. Мебарем установка мекунем метем. Материалош ғавс ай, профило 1.5 аш дурунаш сиёҳ ай. Ина мин дарвозаам ранги ҳамин дарвозаи дурунги, тарафҳои шарнираш 2.5 ай. Ин дурунош профилош 1.2 меган 1 мебурад, листош пони 1.8 ай. Ако хай камтар арзонтар карда тайёр кардагим ин 15500 сомон ай. Мебарем мечаспонем метем дуруни ваҳда. Ина марҳамат. Баландиш 3.50 паҳмиш 4 ай. Ин ҳамин дарвоза ака листош ғавс ай, размераш 4x3, тарафи шарнираш 1.8 ай. Листош 2.5 ай. 2.5 российский рифилония, болоҳош лазер ай. Турбаги ай да, ҳамон ҷоҳои ваш турбаги ай. Мебарем мечаспонем метем ин 12000 ай. Лист дарвозаи беҳад хуб ай, листош ғавс ай, толшинаи ғавс ай. Ина марҳамат. падзаказ любой размери тайёр мекунем? Бале, падзаказ размери чанди дар кор ай, калиткаш адил набошад ёки калиткаш адруш бошад, проблема нест. Иншолло мебарем мечаспонем метем сохта. Ҳамаша аруи сурат ҳам мисол. аруи любой намуд сурат мисол биёран агар сохта метавонем любой намуд сурат. Неми дарвоза 4x3 размерош. Тарафҳои шарнияш 2.5 ай. Тарафҳои шарнияш 2.5 ай, инҷоҳо 1.7 меган 1.6 1.5 мебурояд неми профило инҷоҳош. Дурунои профилош 1.8 ай. Профило дурунош 1.8 ай, листошам 1.8 ай. Мебарем мечаспонем метем иншалло ҳамин территории ваҳдат.
падзакас ё? падзакас, ин дарвоза падзакас ай. Квадраташ 1200 сомон. Ҳозир ними дарвоза 4 ба 3, так 14500 14400 сом шидаги ай ними дарвоза. Листош ғавс ай ҳисоби ҳамон кунҷоша ҳама ҷоша герметик када қоиди мекунем мебарем мечаспонем. Качилио ака. Качилио ҳам тайёр мекунед? Ин мисол не ин кашелиҳо аз 3000 сар мешавад, устунаш то 10000 15000 ҳам хеле. Ними худаш ҳозир ин заказ гирифтагим, ин 6500 ай. Ин баландиш чанд мешавад бад? Баландиш 240 ай. 240 ай, паҳмиш 2 ҳам хеле ай. Хелиш 210. Оҷаш тахта мешавад ё лист? Инҷа тахта мешавад. Тахта мешавад, болош орцикло мешавад. Ина ин сифати кор мисоли гап. Нашод варито, ина пешу пуш варита чип мешавад. Иншалло ҳама профило форс ай. Ина бародаро, инҷа ҷои малярка мо, инҷа ҷои малярка. Мисол инҷоша ҳамаша ин шофоша ҳамаша герметик мекунем. Мисоли гап, листош талшинаи 1.8 ай, 1.8 тоза ай. Дарвоза тарафҳои шарнияш дувуним ай. Инҷа ҷои малярка, мисол ҳамаша пушше герметик мекунем ки мисол об надурая занг набурорад да. Иноя ҳамаша герметик мекунем. Баъди ин краска мезанем ё? Баъди ин ба краскаша мезанем инҷа. Ин краскаша бинем. Алакай краска тар. Ин Задаги краскаи дар дурун задем, берун да бурадем ки офтобе камтара қоқ шавад гуфта. So ин камтар хада буд. Ин краскаи чӣ гуфте? Ин антикорай, антикорай ки таги крили мошин да мезана ку. Ин ки антикорай, ҳоли баъди ин бо чӣ мешава? Зарҳал мешава, бо иншалло зеб метиҳад. ин даромади катежа, дари даромади катежа ку. Ин инҷош ҳам биёинда на. Анҷа бинем. Ҳамиқай. Паҳмиш ҳамиқай ё? Паҳмиш ҳамиқа. Диаметра чанд метра ин? Так, 1.30 баландиш 2.50. 1.30 ба 2.50. Бале. Не якним бакним талшинаи 09 ҳай инҷа. Мисол не ин профил так 1.6 меган 1.4 меброяд не ин. Не ин профил ака талшинаи 2.5 ай. Тарафҳои шарнида бисёртар мо аҳамия истифода мебарем, мисол тарафҳои шарнида асланои. Ин 8 ба 8 талшинаи 2.2 ай. 2.2 2 мебро. Неми 4 ба 4. Не 4 ба 4 басо чия 1.2 тоза мебро. 4 ба 4 талшинаи 1.2 тоза мебро. 1.3 меган. Яке ин 8 ба 8 стойкош дарои бозоро дия барои арзон дарвозае ки мисол времени баъзе одам да дар кор меша, ана ҳамин мезанем метем. Мисол арзонтар мешавад. Неми 8 ба 4 талшинаи 1.2 тоза ай, сиёҳ ай, ҳама профило сиёҳ ай алҳамдулилла. Ина бародаро, мана ҳамин гулоям мекунем, месозем метем. Любой намуде ки мисол гул дар кор ай, немише Падзакас ҳа? Падзакас ҳам Любой размерда талишем. любой размер тайёр мекунем метем. Перила дар кор бошад, перила ҳам мекунем метем. Ҷа қолобш. Ин инҷа чанд намуд қолобша дорем. Инҷа ҳамаш қолобое дорем алҳамдулилла. Қолобоша дорем. Инҷа гулои тайёрам дорем ина. Марка наметонем ё? Адресо акаҷон намин шаҳри Ваҳдат, намин территория Чиртак. Ҳаминҷа меоем, намин территория мо ай. Номеротон ака? 38 34 310 номеро мегафон. Номерои сел дар кор бошад 92 788 79 71. Номерои сел. Ҳар душам WhatsApp дора, ҳар душам. Раҳмат калом ака. Хоб. дӯстони азиз, дар канал меҳмон бошӣ ҳатман зангулаш қати обуна шавиду я лайк қати дастгирӣ кунед. нархҳои ягон чи дар кор боша ба комментария нависед. ҳама вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат.